Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Сози бародар, тенҷи? Раҳмат, раҳмат, раҳмат. Кори хуб. Акая хизмат. Марҳабат. Акаҷон, ягон дорӯи дорем ки бурда занам да тим занам бихӯра, мара нағз бина ака, дӯстум будора. Ҳар рӯз бовар ки ҷанҷолое мешем ки ҳастаем дору? Ҳаст, ҳаст. Лекин дар аптека моне. Акаҷон, дар куҷо меша? Бозори Корвон ҷои тиллофурӯш шуда. Дӯстони азиз, ба шумо билетҳои арзон дар кор бошад, ба ватсапи авиакассаи Шаҳноза занг бизанед. Билетҳои арзон ва боваринок аст. Камтар истар бесте, камтар иста. Рост бесте, рост Оли бесте амину. Муро мега. Соз кам ҷотан. Я сурат да хушрӯ биёию тоба. Бе ман худам мекунам. Тура гӯй агар худ аҳамият наметӣ. Я сурати хушрӯ нафаҳмя. Ёдоварӣ айбоғ. Хушрӯ бест. Анам хе бестед. Як. Э ранги сурати паспорт на бе рост бе хушрӯ бе. Як, д, се. Меша, гирифт ага. Гирифтум сурат. Гап назан вақти сурат гирда. Гирифтем уже? Ҳо, сурат гирифтум. Ҳами 12 та брор мешава? Э, ака. Не, ду та брор. Ирам қати ҳамо ба ватсапам дар рои кумас, муш ҳамаша бар ашод мекунам. Ӯ бачаҳои ҳамсифот қати омади ҳамо қати? Ҳо, ӯ 45 та сурати дигае ку. Сурат. Туфлиём наомада. Ватсап да партома Қурбонҷон, майли? Майли, майли. Туфлиёмо нагирифта ака. Э, туфлиё. Хай, яти дига суратмон биги, ям туфлиёш қати биги. Селфи кид, селфи кид. Селфиро итари намекунам. Чӣ хеле селфи? И хеле нак рост бе, Дилшод рост бе, да пеши ҳама шармандаам накун. Қати ҳами сумкаи Дохи да я бахлашка чой ай, ха нон гирифтам, гуфтам я ки дри боғ чӣ хеле ишли мемонӣ. Онав ҳафта худо. Бесте ки мора клиентон бисёр э бача. Бесте, бесте. Ҳафт худо хурдагӣ сер нест мега э тоба. Селфи. Хушрӯ бе Дилшод. Охи вай пеш Чо мекашим аба? Пеш меоя метарс. Пеш меоя натарс вай суратгира кар. Биё. Ина гирифтам. Раҳмат ака. Ватсапам дар рӯи куди. Қурбонҷон мала? Майли, майли. Раҳмати калон. Хай бача. Шабар ашод мекунам. Майлиш, хай. Ин муҳайёи арӯси ма кати бача даиҷа чӣ мекофта боша? Иша биё. Изур, ҷои зур овардин ки. Э, чида унау даҳани дарда дур омадем, ай ҳама пансими пансими гирифта, ай хидмо нагирифт чида? Охи ва ҳамсиф ма. Ҳамсифтай? Ва охране ки даҳани дара мегӣ? Ва ҳамсиф ма аҳамият нате. Иҷа мара Киам? Ман ҳайрон шудам вай да. Э, ҳайрон ту ки? И чӣ мешавад та? Ки? Ҳе-ҳе, нагӯи систод, и чӣ мешавад ма тура мегӯм? Я гуфт, и ки арӯси ма мара гуфтеса, аги ман тура мегирам, гуфт, омеда худо гирифтум, чӣ гирифтум, кока-кола гирифтум, ҳар чӣ гирифтум, и мара мегирам, мара арӯси ма. Конечно, рӯзи якшанбе оча шароӣ мекунам, мара мегира, ба чӣ? Э, ассалому алайкум, а? Ишқ чӣ шуд, муҳаббат чӣ шуд? Кати ма аҳди муҳаббат, дӯстӣ бас, ишқу меҳру муҳаббат кади ки мо якдигарро мегирем. Ота очамон кати мо фотиҳа карда будем. Боя диди, ҳа? Асабӣ нашая? Чӣ хел асабӣ нашаме? Ман херанги дигар бачаҳо нестам, ман дил дорам, ман дар ту меҳру муҳаббат бастам ки мо якдигарро мегирем. Дил, дил. Чӣ? Хай, я ёшӣ кардем, я ҷавонӣ кардем ату. Хай, бача мара Наход духтар ёшӣ кина, ҷавонӣ кина. Япа, и кия? Апа нагӯ. Кия? Э, Э муҳайё, э муҳайё. Э муҳайё, ман ҳами чӣ каме доштам? Нахо мара би ира би, нахо ту ай мара монда ҳамира интихоб кунӣ. Э. Ки чӣ? Э, бухта давина би дода. Разбор накуне, бачо мара гӯш куне. Безане бақла Не, миро. назан. Э, ма Дилшод Дилшод. Эй, дадри бақлашка чӣ чӣ безане. Э, Искандиёр. Мара ханда мегирад дилам. Э, тура тура задан, тура ма дилам намеша, киҷои тура ма бизанам? Исфандиёр. Александр. Қати ту гап мезанам. Буқ. Ира мегирам. И барои зиндагия ёхи. Э, ту хеле гапо наба, ту гуфтӣ ки ман туро мегирам, ту чӣ хеле ишқ ошиқӣ чӣ хеле буд? Шаво мактуб менависи, СМС менависи дар WhatsApp. Ҳамаи меҳру муҳаббат, ҳамаи ишқ муҳаббат ту э додар. СМС, СМС, СМС. Рафтем. Туф қати қариб. Ту гара гуфте қариҷа гудакбозӣ наки тура гуфтесам и кия дабари ту? Э, мара бин, зиндагӣ мара вайрон накун, рӯзи якшанбе бояд очаи биёя. Иқа бисёр нагрезонира, фаҳмидӣ? Ту мара серану намегирӣ. Чӣ хел намегирам? Намегирӣ. Ту мара се сол шид ваъда кардист ки ина рӯзи якшанбе оча меоя, рӯзи чоршанбе оча меоя, рӯзи ҳафтшанбе оча меоя. Кани очат омад? Духтароро Ҳеҷ диди, нест ки оча духтароро танҳоӣ диди. кунӣ. Чӣ хел ман дар ту чала пӯшондум ки ман тура мегирам? Э, кадом чала? Чала меёру метум, фаҳмидӣ? Битеш битеш чала. Хари чала ранги ту мада ҳама падарка кардагия. Абучал Мада мебора. Во. Э, мадам мефора ки очата тез роӣ мекардӣ, не ки роӣ накардӣ, дер кардӣ. Ман ира интихоб кардам. Ака ту ае, ту ай бари ма гузашта мехи ҳа? Ту ҳамин майдака интихоб кардӣ, я бача ки буз балад хушрӯ мондагӣ. Э, ҳамсифм. Ҳамсиф? О. Ира дидам ханда гирифт. Э, ба ҳоли ма бо ханда аст. Э, бире гумше. Э, Ту ма қариш, бире. Вай ишқи, вай ишқи мактабӣ буд, фаҳмидӣ? Фаромӯш кун мара. Ҳоли ҳамихи ҳа? Ма тура фаромӯш шудам ҳамихи ҳа? Э, ма ҳам то ҳамин рӯз будан ишқи мо? Аллоҳу акбар. Ҳа? Э, ҳамихе? Давай. Давай, панот ба худо, ма айранг рӯи ту безор. Гумше, ту тиката майдакид иш хош. Э, гумше. Э, биросу. Олам хат. Гумша инҷа. Ки ки буди? Ки будаги? И? Э, беахлоқ, я ҳамсифм. Ҳамсиф? Ҳо. Э, ту некем безор кади ҳамсиф. Иш ҳамсифм, уш ҳамсифм, уну чекчин ҳамсифм, суратгирак ҳамсифм. Э, ту я борам журнали синфтона биёр мада бинам. Барои чӣ? Чӣ барои чӣ? Охи ҳамсинфот ай 70 нафара гузашт.